از طرف جماعت دیهاتی یوه 700 خوجگی تشکیل شده. 700 خوجگی دهقانی یکی از خوجگی‌هایی که من مرغ پروری موبه خیلی زودی زود پروری از بین رفته بود. اون خوجگی مایده تیپ سپورشی رئیسی ولایت قراری bu apış ne zaman oldu? Bale, peşter bile. Bombast kızına. Bale. Tepki sporcu reisi vilayet qarori 775 kedi. Bu har yak xo'jgo'y dehqoni nakam az 10 sar moli kalın çoxdor. 20 sar go'sfandi mayda. Tashkilotchidan so'ykoroymu az davlatoy xorije 100 sar shturmur mego, shturmurgi kalon. Amin oli mebinem amin o. Mana meho 100 sar vardı buradan. Sobiki iklim kamtar mova tag'rib. Akun bayam diga davlati xorij ondagi iklim var. Az kadon davlat. Davlati Eron. Bale, ba in xojagi jamoati yova. Xojagi jamoati yova. Hamicha furolardan parvish mekunan nazik 2 sol meshad. In hamin shturmur 2 sola ast pas. 2 sola ast. Sola. Kheli kalon ast. Mana bu iklim bu уже тобовар шуд. Mana насиб бошад агар инҳо mana ҳамин чиза саршуморша зиёд када маҳсулоти кишоварзия бозори ва бозори дарунӣ ва таъмин давлатҳои дига давлат бед вордод мекунанд. In az tajribaҳои мебинам аввалин аст. Хуб shturmur дидем, лекин тухм мекунад ин shturmur. Аз 3 сола шавад тухм бемедарад. Ҳоли ино пас 2 сола аст. 2 сола аст. 3 сола шавад тухм бемедарад. Аслан чанд сол умр мебинад? 70 сол умр мебинад. Баробари тақрибан одам 70 сол умр мебинад. Амана бу рӯйдаш бо худинаш муайян хай меёроша амана мо ба ветеринарҳо ҳастам. Омада мана бу маслиҳатҳои чон дода мои парвариш карди содем. Хуб ин астан барои чӣ парвариш мекунам? Барои гӯштиш ё тухмаш қимат аст гӯшташ? Вале маълум нест. Просто хай бисёртар мехостанд ки ябор ба ҳамин саршуморро зиёд кунад. Саршуморро зиёд кунад, бо мана мо мехоҳем ҳамин чизҳоро зиёдтар кардам. Дига хоҷигоҳо мебинем мана бо ҳамин чиза таҷриба омӯзӣ када ҳамин бо васеътар мекунем.